бадик рӯзи идид муборак модарҷонам фариштаи рӯи замин идид муборак ҳаётам ҳастӣ ма ҷону дилам ҷонам фидои мӯи сафеде ки да сарат мебинам биҳиш да кафи пои ту фариштаи рӯи замин кӯдак будам мегуфтум оча барои чӣ мезанӣ кӯдак будам да ёд май 10 сол пеш да як мағоза гирья кардам бозича хар баланд кардам овоза пул надошт чала залог мо нурамада харидак намемон ғалтиданӣ ай дастако меқапида калон мешидай ту тезда мегузара кӯдаки ҷавонмард мешайне ки да назариш ту кӯдаки калон шиди яки ту қоматиш хам шидай мӯи сарша сафед кади ҳаётша баҳрит бахшидай либоси нав мехоҳаи буги бозор бибариш кӯдаки та ба ёд биёр чизет мега бихариш бадтори мӯҳит меларзид ки ту осебе набинӣ не ки ту ҷура гуфтӣ арӯс гуфтӣ ҳолша надидӣ дасту почаҳош маибай муҳтоҷи ту шидай вазифатай нигоҳаш ки худ ба худ калон нашидай азобу машаққати модар бидак раст ба қадриш зинда ҳай болои даст ки намиёвӣ баъди маргаш оҳ модари қа бузургӣ ҷонам фидои бузургӣ хона када ала гуфтӣ хиронди худат нахӯрдӣ бача ҷони қандалотам ҷони очаш мегуфтӣ мемулум уш тез калоша чӣ хезур бача мегуфтӣ тай када раҳ гардира и дарси зиндагира ёд дод намонда пирӣ хор шаваи кампира худоя соябони сармона умри даросте дуогӯи фарзандошай модар дар ҳар намозе бачахои пуштит када рӯи дунё мегардим як силаи шумо модар давои ба ҳама дардам мӯи сари сафеди ту хотири фарзандотай дуоте ки ай бадиҳо дуои ту роҳи наҷотай модар то абад қатимай дӯсту арӯс рафай барам ирӯз гули харидама барои модарам мебарам оча ҷонам яктоема ҷонам фидо чӣ мехоҳӣ шумоe фариштае ки ай дарди фарзандогоҳӣ шаве набошам да хона хови шумо намебара худо фарзанд ман нигоҳ ки дуо мекунӣ то саҳара танҳо ягона одаме нисбати мо меҳр дора и модарай модарҷонам рӯзи идид муборак